салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Барномаи нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария нависондагӣ биден. Саволоро мехонем, гӯш мекунем ки баъд нагӯен саволи мода ҷавоб надодӣ. Рабик Раҷабов нависад: бародар, номерои WhatsApp надорӣ? Не, надорам бародар. Саидакбар Ҳусейнов нависад: салом ака, мошини Chevrolet 2014 данима мерасамошкаш чанд боша? Ответ: интизорем ака. Оиди растамошка, иҷа боз якчанд саволи дигай. Ҳамаи ҳам саволода як-якбора як ҷавоб мегардонем. Оиди растамошка, бародаро, ҳар мошин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаи худша дорад. Мисол, ту мошинаи Федератсияи Россия агар биёрӣ 38% ҳисоб мекунанд. Агар ай тарафҳои Европа биёрӣ 48% ҳисоб мекунанд ба нархномаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки ҳамаи тамғаҳои маркаи мошин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ки ворид шид, дар иҷа вай нархномаи худша дорад ва ҳамун нархномаро ба ҳамун фоиз ҳисоб мекунанд. Баъдан растамошкаш пулаш мебирояд ки чанд сомон аст. Ин ҳами буд ҷавоб ба ҳамун саволое ки дар бораи растамошка додагӣ биден. Шер 08 нависад: ака, меган қонуни нав биромада ё мебирояд, мақсад кадом моҳе Тоҷикистон барай хизмат накарда бошем, меқапанд, мебаранд хизмат. Хит ки ҳамин ростае. Значит ты гуфтанӣ ки дар любой моҳ аблавае дига. И гап дуруст нест бародар. Сафарҷон нависад: салом алейкум акаи Сорбон, агар аблава хонаи ягон табрава бачаш дар Россия боша, аблавачӣ ҳақ дорад аз соҳиби хона ягон гӯспанд требуват кунад ё 1000 сомон пул ҳақ дорад? Не, ҳақ надорад. Ҳабибулло Азизов нависад: салом бародар, дар бораи моддаҳои 187 қисми Д ва моддаи 306 мегуфтӣ илтимос. Дар бораи моддаи 306 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки бо зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият ё бо зӯроварӣ нигаҳ доштани ҳокимият. Дар иҷа омадагие ба маҳрум сохтан ай озодиш, яъне ки ай озодӣ маҳрум кардан мутобиқи ҳамин моддаи 306 ай 12 сол то 20 сол ай озодӣ маҳрум кардан мешавад. Ва мутобиқи моддаи 187 Кодекси ҷиноятӣ ки ира ҳам гуфтӣ чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад, ташкилоти иттиҳодияҳои ҷиноятӣ ҷавобгариш мақсад ай озодӣ маҳрум карданаш ай 8 сол то 12 сол ай қисми Д-маш. Исмаил Баҳодуров нависад: салом алейкум бародари азиз, 307 қисми С аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир карда боша озод мешавад ё ки не? Мо дар бораи амнистия барнома кардем. Ҳамаи моддаҳое ки озод мешаванд, моддаҳое ки кам мешаванд ва моддаҳое ки дар амнистия хушк намешаванд, ҳамаша ба шумо фаҳмондем. Бидрои намуҷаро тамошо кунед, мефаҳмед. Шаҳром Ибрагимов нависад: салом ака, ма дар ғарибӣ ҳастам, мара 10 рӯз муҳлат додиянд, биё, меган зиндагимон соз нест, меган агар наёӣ отатам мебарем, 6 ё 7 моҳ маҳкам мекунем барои хизмат. ма чӣ кор кунем? Илтимос ҷавоб ша интизор. Вақте ки шаҳрванд 18 сола боло шид, яъне ки ба 18 солагӣ расид, аллакай вай барои худаш ҷавобгар аст, падару модараш не. Маҳмадалӣ Валиев нависад: салом, амнистия мешавад? Ҳамиша мефаҳмонди. Албатта амнистия мешавад. Як кас дига нависад: салом ака, вақте ки як писар дар хизмат боша, ростае ки то вай ай хизмат наояд, писари дигарро бурда наметавонанд дар ҳолате ки амво 2 фарзанд бошанд, яъне ки 2 писар бошанд, дар ҳамин ҳолат то баргаштани уша диемгиша намебаранд. Дар ҳолате ки зиёда ай 2 фарзанд дар оила қарор доштагӣ бошанд, метавонанд ки ҳамун 2 фарзанда як-якбора бигиранд ба хизмати ҳарбӣ бибаранд. Худойбердӣ нависад: салом ака, ма паспорт гум кардам, барои вастанавид кардан ҷарима талаб мекунанд? Албатта ҷаримаша месупоред. Аҳлиддин Шариф нависад: и ҳама дурӯғ ай, ма статьяи 244 қисми Д қати ҷазо гирифтам, срок дод, гуфт $2000. Те баъд ҷавоб метиҳем, мувофиқи амнистия бояд ҷавоб медод ё ки не? Моддаи 244 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дуздӣ омадагӣ, албатта қисми Д-маш ай 2 сол то 5 сол ай озодӣ маҳрум мекунанд. И худаш дар амнистия меғалтид. Алексей нависад: салом, як бори дигар ака, дар як видео ма як савол дар бораи замин дода будам, метавонӣ ҷавоб диҳӣ? Ҳамун саволта дар Вайбер бинавис, барои намедонам дар кадом видео як вай. Толибҷон нависад: салом алейкум, одами дис грижа стумӯҳра хизмат мебаранд? Не, намебаранд, нигодни ҳисоб мешаванд. Зариф Собиров нависад: киҳо озод намешаванд дар амнистия? Видеои пештараро тамошо кӣ дар онҷо ҳамаша фаҳмондагием, моддаҳош қатъи гуфтагием.
Алендар нависад: салом бародар, дар бораи аблава савол. Гап чапае ки дар шаҳри Москва аблава то моҳи январ давом метиҳад. Ҳамин гап асос дорад. Ман намедонам дар Москва аблава мекунанд, намекунанд. Намедонам рости гап қонуни Россияро ки давҷа хизмати ҳарбида чӣ хел мебаранд. Диловар Раҷабов нависад: брат, ссилкаи ҳамун кодексҳоро роӣ кун, ё ки номашо бугӯ. Ҳамун Play Market-и телефону дар биза кодекси ҷиноятӣ мебарояд. 405 та модда дорам, онҷа ҳамаш нависагиае. бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳади Қазоқистонро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем. Шумо бо он шахс муроҷиат кунед ва шуморо аз ҷои даркориятон гирифта бурда аз сарҳад мегузаронад ва боз соху саломат, худованд розӣ бошад, ба ҷои даркорӣ оварда мерасонад. мошине ки шумо дар он сафар мекунед мошини нав, яъне ки соли 2019 ва инчунин ба шумо аз тарафи ронанда бо таври ройгон хӯрданиҳо ва нӯшокиҳо пешкаш карда мешавад. кори ин бародарон соли аввал нест. метавонед ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред, яъне ки бо нархи арзон сафар кунед ба граница. Карим Ҷураев нависад: ака, агар ноболиғӣ шуда ҷиноят кардагӣ боша, бо 2 статья шиштагӣ боша, 110 қисми 2 ва 237 қисми 3, ҳамин одам авфда мебарояд ё ки не? Ноболиғӣ шуда агар ҷиноят кардагӣ боша, оғози ай 18 боло боша, 237 қисми 3 дар авф дохил намешавад, барое ки ҳолати вазнӣ не. 237 қисми 3 ҳолати авф боши, яъне ки истифода бурдани предметҳои ба монанди силоҳ, корчаву дигар намуди чизҳо. қисми 3 дар авф дохил намешавад. Шерзод Содиқов нависад: салом, аз рӯи қонун ман як писарам ва боз бар зами ин бепадар ба воя расидам. Модарам аз падарам ҷудо шуданд ва ба ман фамилияи падарам ҳастам ва онҳо ҷудо шуданд 15 сол пеш ва ман ҳанӯз ба фамилияи падарам ҳастам. Модарам аз дунё гузашт 10 моҳ пеш. Акнун як писарам тоқаву танҳо. Апаамро ба шавҳар додаем ва маро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват карданд. ҳозир ман 24 сол умр дорам. падарам дигар зан гирифтааст, ӯ серфарзанд аст. ман ба ӯ робита надорам. ба падарам маро метавонад ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват кунад. раҳмат, бародари дур аз шумо ва дуогӯи ғарибон бошед. худованд ҳамаи ғарибонро нигаҳбон боша. умуман ҳамаи мардума худованд нигаҳбон боша. ва дар ҳолате ки мисол ту ай модари худат як фарзандиву падарат боз зан мегираву ай вай 10 таи дига фарзанд мумкин аст ки ту яка писар ҳисоб мешавӣ, ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавӣ. Ору нависад: ака, чӣ хел фаҳмум кадом модда дар амнистия меғалтад? видеои пешаи ҳамин маро тамошо кардам, ҷада моддаҳоро гуфтагием ман. Камаров нависад: салом алейкум акай Сормон, пешакӣ раҳмат, ай шаҳри Россия мошин барӣ ба Тоҷикистон чанд қа муҳлат дорӣ дар Тоҷикистон гардонӣ? мутобиқи қонуни гумрук 1 моҳ муҳлат дорӣ ва боз мисол ҳастае ки ягон корут меғалта, ягон чи ту бисёртар дар ҳамиҷа мемонӣ, мераи қонунӣ бо продлит мекунӣ, амура 1 моҳи дига иҷозат метиҳанд. орор нависад: салом ака, амнистия кадом моҳ мешавад? амнистияра 2 моҳ муҳлат додагиам барои баррасӣ кардани ҳамаям айбдоршавандаҳо. мисол 20 000 нафаре ки дар нақша гирифтагиянд 7 000 озод мешавад, бо чандин нафари дигааш кам карда мешавад. давҷа хуш мешаванд маъюбону шахсоне ки ай 55 сола болоанд ва шахсҳои ноболиғ ва занон, ҳамин шахсиятҳоро озод мекунанд. боқимондаш 14 000 дигааш кам мешавад ва бо срокҳошона нигоҳ мекунанд. 2 моҳ муҳлат дорад барои шиданаш. Амирали Сафарматов нависад: салом алейкум, пешакӣ раҳмат. ман як савол дорам. масалан, ман як апа дорам, дар фоҳиша шуда буд, баъд ай хона рафт, баъди 6 моҳ милиса қапид, баъд милисаҳо адел бурданд, чанд бор огоҳӣ доданд, бо ҳамун кор шакард, баъд дар рейд қапидай, бо ҳамун духта, баъд ӯро адел бурдай, суд ҷавобша бировардай, ай 2 то 5 сола ай озодӣ маҳрум мекунем, мега суд. ҳамин саволи мада ҷавоб деҳем, пешакӣ раҳмат. барои даст задан ба фоҳишагӣ, мисол дар ҳолати ҳамун фоҳишагӣ карданашон, дар ҳолати зино карданашон, агар вора коркунои милитсия дастгир бикунанд, мутобиқи кодекси маъмурӣ ҷаримаи маъмурӣ дорад. ва дар ҳолатҳое ки бо агар мама роза мегӯянд ки як кас дигара ҷалб мекунад ба ҳамин роҳ, дар ин ҳолатҳо ай озодӣ маҳрум карда мешавад, мутобиқи кодекси ҷиноятӣ моддаи 138 ай озодӣ маҳрум мекунанд ай 2 сол то 5 сол.
улуғбек нависад салом алейкум ака сози аблава кай тамом мешавад? Аблава тамом намешавад, 12 моҳ дига аблава фақат. Дига савол надорем шумо? Аблава 20-ум видеои ман яки дар бораи аблава гап зада истам. Аблава моҳи дига буд мешавад. Амзиддин Туфонов нависад бародари хуб, ҳамин рекламатан накӣ, ҳамин граница да бадои ҷон зада, кадом як блогере ки наброяд дарав граница да ҳамун граница чӣ қадар мардам мурдестанд да авария. Да ҳар як чи фавтидани одам бародар сабаб мешавад, вақт соати ки буд шид баъд одамизод мефавта. Барои ҳамин хотир нагӯ ки дар граница то одам мурдестанд ва тидам тавсия метем ҳамун касоеро ки мо реклама мекунем бародар занг биза бо нархи арзон мегиранд, ай граница мегзаронанд, бо худо розӣ боша меёранд, дар ҷод мемонанд. Хая бор занг биза нарх навуша бобу пирсхиде ба мегӯй ки беҳуда реклама намекарда юро. Абдулло Мирзоев нависад салом бародар, моддаи 187 қисми д авф меша, хоҳиш мекунам ҷавоби аниқте, бисёр муҳим аст. Моддаи 187 қисми д ба маҳрум сохтан озодии 8 сол то 12 сола, яъне ки озод намешавад дар амнистия. Мумкин агар як ҳисса шашистагӣ боша, мисол агар 8 сол срок гирифтагӣ боша, 5 сол 6 сол шашистагӣ боша, озод мешавад. Агар ки нав ҳабс шидагӣ боша, озод карда намешавад, кам мешавад. Исроил Ислом нависад худо ҳамаш озод шаванд, хуши хирсандона зиндагӣ кунанд, кӯдакҳошона соҳибӣ кунанд. Худованд амихешавад. Абдулваҳоб нависад салом алейкум акай Сорбон, як савол мехоҳам аз занам ҷидо шам, суда имрӯз биё мега пага биё бо мега пага меравам, рӯзи дига мега хулоса моро ҷидо намекунанд, ҳамира ҷавоб медодем. Хай мумкин ҳамсарат намехоҳад ҷидо шидан охи бародар. мутобиқи қонун муҳлати оштишавӣ дар суд аз 3 моҳ то 6 моҳ дода мешавад. Дар ҳол суд акти никоҳ бекор намекунад. Ба ҳамин хотир мумкин шуморо муҳлат додагӣ бошанд. Муҳлаттон ки ба анҷом расид, баъдан акти никоҳтона бекор мекунад. ин ҳамҷада як каси дига навистай ҷазои шавҳаре ки шаб дер хона меояд чия? Шавҳаре ки шаб дер хона меояд медуроям ки дар мард хоб мерава, яке бедор шидим, мега занак ма барвақт омада будам. Боқимонда комментариҳода чандин нафаро салом нависану саломати хосиам ба мо. ҳазор раҳмат ва алейкум салом ҳамаи касода. барномаро ба анҷом мерасонем. як бори дигаам границаро бо шумо да ҳаматон тавсия метем, то қадар ҳамун як комментария не, ҳаматон да тавсия метем ки як бор занг бизанен, бипирсен, баъд хитон бо хулоса бубурорем ки назар ба дигар компанияҳо нархаш чӣ қадар арзон аст. Дар канали мо юристиҷей подписатсия кунед. Давай.